Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созаин тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз числа 22 майи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 128 сомонӣ. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагиам. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. Фақат шумо то охири видеоро ёнбош кунед, тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардруи азиз мо мисол ҳами як рӯз пас видео мемонем дар канал мошин, хона. форатон ки мисол ай ҳами канали мо мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардруи азиз апашко вақти шуморо намегирад, не поёнда кнопкаи подписатсия ҳамура бижиқен ки мисол ма видеои нав дар YouTube мондам, телефони шумо да мерава. Ана ака мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میامده. дӯстони азиз, мегзарем ба якум хонаи имрӯза. марҳамат тамошо кунед. бадруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина қамсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтунқулӣ, чорум Далина. 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ нав, ремонти замонавӣ кардагиаш хеле дар сурат десен. ов свич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, мирхона, заргӯшхона дора. дарахтои мевадиҳанда ҳам бисёр дора бардруи азиз ва 24 ниҳоли лимонт ҳам доштаи. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. бардруи азиз, ана чӣ хеле гуфтем, хона дар ноҳияи ҷайҳун, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтунқулӣ. хай мисол маълумоти дар кора дар экран навистагиам. нархи хонара 280 000 сомонӣ мега. 280 000 сомонӣ. номерои телефонош кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, бо як камтар арзон мекунад. бадруи азиз, касе ки дар Россияем, бо диққат гӯш кунед, як хонаи арзона аз Россия гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Калужской област, Спас-Деменский район, 10 сотиқ замин, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо миёна будай, ову свет, газ дора, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона дар ниждаҳай мега, бо беранда, ана чакдон ва ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳанда доштаи суни азиз, холодильник, мошинаи мисол ана ҷомашӯӣ, яъне ки мошинаи пишокшӯӣ, отоплениёшо нав кардагиан, хулоса ба чиза чораш фурӯхта мешавад. мактаб, садиқ, балинсараи калон, завод наздикаи. бардруи азиз, ана хона чӣ хеле гуфтем дар Россия, нархи хонара 800 000 рубл гуфтагӯ. ая апашкай срочни баъд бисёр бардруи азиз, беҳад залул мондагиай, срочни пулаш дар кор шудагиай 800 000 рубл. ба суми сомонӣ 103 000 сомон мешавад. ана ба пули урусӣ 800 000 рубл. ана Калужской област, Спас-Деменский район. маълумоти дар кора бадруи азиз дар рӯи экран навистагиам. номерош номерои Россияи, дар ин рақамҳо WhatsApp дора. чӣ хеле гуфтам, ая апашкай беҳади баъд залул мондагиай, срочни пулшон дар кора. бардруи азиз, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, қатъи ҳами соҳиби хона маслиҳат кунем. бардруи азиз, бо як камтар мумкин арзон бикунад. бардруи азиз, хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳода мегзарем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 коммунизм гуфтагиай, 13 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар ноҳияи 5 ду хонаи времянка дора, бо ду хонаи калон отдельни. тайёрай мега хона бардруи азиз, 13 сотиқ заминаш будай.
мондагиша ба телефон занг бизанед. Мисол ба телефон шумода мефаҳмонам мега номерои телефонаш WhatsApp ҳам дорад. Суни азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 180,000 сомонӣ мега. 180,000 сомонӣ. Чӣ хеле гуфтем дар хонаи времянка отдельни дора, боду дар хонаи калон отдельни, яъне ки ҷидо-ҷидо. Нархи хона 180,000 сомон дар ноҳияи Панҷайхона. бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чучу гуфтагиай. Ана бардорои азиз 6 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумотдагиай ки хона дар ноҳияи Ёвонай 6 сотиқ замин 3 дар хона бо подвалш ҳам ҳастай. бардорои азиз, хона дар ҳолати хуб қарор дорад. документош қоидавиай, харидори аниқ боша, бо мисол нависа, бо арзон мешавад гуфтагиай. бардорои азизам, нархи хонае ки тамошо кардесен 190,000 сомонӣ. И хеле нарх навора бовар кунен, фақат дар ин канали Сауду ТЖ бачаи ашкидор мебиненда. Барои он подписатсия кунен. марҳамат, хонаи арзон аз ноҳияи Ёвон зангзда харидорӣ кунен. числаи видеоро ҳама вақт нигоҳ кунен ки бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, кӯчаи Дарёбод. 1,5 сотиқ замин дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора гуфтагиай. соҳиби хона маълумот дагиай ки ҳавли 1,5 сотиқай мега дар хона кайлдор доштаи ошхона, баня, ҳоҷатхона, мисол ҳамаш тайёрай. суни азиз, қоидавиай мега, тарафи Сентр Ленинград, кӯчаи Дарёбод. нархеш 155,000 сомонӣ бо муомила дора. бардорои азиз, марҳамат, касе харидор бошен, мақсад ана хонаи арзон аз ноҳияи Рӯдакӣ, метавонен ки зангзда маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирен. бовар кунен, беҳтарин нархайда. бачаёча квартирора гап мезанам, марҳамат гӯш кунен. бардорои азиз, касе харидор бошен, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақт боша ба занг бизанен, мақсад дисем опаш занг назанен. бардорои азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, 7 километр, як хонага 3 метр, 30 квадрат, доми новостройка. квартира ремонти нав кардагӣ, ремонти аҷоибот айцуни азиз. соҳиби квартира маълумот дагиай ки ноҳияи Шомансур, 7 километр, хонаи нав ба таҷҳизотҳош фурӯхта мешавад. таҷҳизотҳои замонавӣ дорад суни азиз. ана мактаби 71, мактаби 29 наздикай Садиқ Главни, мисол ана раҳам наздик будай, харидори аниқ боша занг бизана. ана документош ҳамаш ҳастай. мегадсуни азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 350,000 сомонӣ. 350,000 сомонӣ. бардорои азиз, марҳамат, занг бизанед, бо як камтар арзон мекуна. бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардорои аз шаҳри Кӯлобам квартира гуфта буданд, марҳамат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 31 квадрат, хонаҳо ремонт дорад. суни азиз, соҳиби квартира маълумот дагиай ки хонаи фурӯшӣ дар ана маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, суни азиз, ремонт дора гуфтагиай, ову суед ҳастай, ҳуҷҷатош созай, балкон дора. нархш, бардорои азиз, 220,000 сомонӣ. 220,000 сомонӣ. касе харидор бошен, бардорои азиз, бо муомила дора. бардорои азиз, квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ана кӯчаи Ҷ Даҳана гуфтагиай, кӯчаи Ҷ Даҳана. бардорои азиз, ана духонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 70 квадрат, хонаҳо ремонт дора, яъне ки квартира ремонт дошта. бардорои азиз, соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки хона дар ноҳияи Ёвон. суни азиз, срочни фурӯшия гуфтагиай, срочни фурӯхта мешавад.
нархи квартире ки тамошо кардесен 165000 сомонӣ. марҳамат бардруи азиз, на квартире арзона аз ноҳияи ёвон бо нархи 165000 сомонӣ метонен бихарен. фақат бардруи азиз на харидори аниқ занг бизана гуфтагиай. ханам хеле бардруи азиз апашкои ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. бардруи азиз, аз ки ҷое ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак мароӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо нархи навошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. хай бардруи азиз, ака маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷи ҳамия дона лайки бепала бижиқен ва бардруи азиз мисол ҳами видеоро паҳн кунен. ана бисёри бардруи Россия тамошо мекунанд, мегӯянд ки YouTube часпида кор мекуна. бардруи азиз ҳами лайка бижиқен, мисол ҳами видео паҳн шава, ҳамун бародарадо мисол нишон буда ҳами видеои мора бо беҳад кори хуб мешавада. бардруи азиз, ягон мисол бародаре ки бехона боша ё мисол ягон апашкае ки бехона боша, соҳиби хонаша, беҳад кори хуб мешава, як кори савоб мешавада. бардруи азиз, барои ҳамун лайкҳоро бижиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен, дар комментиара бинависен ки беҳтарин видео ба чаяшки дор. ва бардруи азиз, ягон кас реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин ё мисол ягон магазин, чизе ки барои фурӯхт боша, ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.